дар дораи корҳои ободонӣ бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар сатҳи баланд истиқбол намудани ин санаи фархонда дар ноҳияи восеъ корҳои ободонӣ идома доранд. дар ҳамин замина бо пешниҳоди ҷамоати деҳоти ба номи Абди Авазов дастгирии соҳибкорон ва шахсони саховатманд дар деҳаи восеъобод пули байни деҳа ки таъмирталаб шуда буд таъмиру азнавсозии он шурӯъ гардид. бо ташаббуси аҳли мардуму дастгирии соҳибкорон мана ина дар ин деҳаи нав сохта шуда боз дар деҳаи ҷаврӣ мана сангфарш кардани роҳҳо шудеста дар ҳудуди деҳаи гулобод мана тоза кардани шоҳроҳ насб кардани овезаву аз нав кардани насби мана дар ози сохтмон буд дар иншоотҳои ҷашнӣ. иншооти мазкур бо дарозии 25 ва паҳноиаш 7 метр буда дар назар аст ки пурра таъмиру бозсозӣ шуда барои сокинон ва воситаҳои нақлиёт ҳамчун гузаргоҳ солиёни зиёд хизмат намояд. вазъияти кӯбрук ҳамн солҳои пеш 20 сол пеш таъмирталаб шуд барое ки мошинои ҳаҷм вазни зиёд гузаштан ҳамин кӯбрук таъмирталаб шуд 20 сол пеш карда будем ҳамин кӯбрук асос кардем бо мошинои вазн бисёр гузаштан ҳамин кӯбрук боз вайрон шуд. баъд мо ҳама каса маслиҳат кардем ки ҳамин кӯбрука дом гирифтем ки ба ҳамин ҷашни 30-солагӣ кӯбрука обод кунем ки рафту омади мардум рафту омади мошино я ҳиссаи худмона бигузорем дар ҷамъият дар шилоҳдорӣ дар давлати ҳамин мо ҳамчун истиқоматкунандаи ҳамин маҳалла як ёрдаме мо бираса ба ҳамин ҷамъият барамед. ин пул деҳаи восеъободро ба шоҳроҳ пайваст менамояд. баъди анҷоми корҳои сохтмонии иншоот сокинони деҳаи восеъобод бо иродаи ҷавонмардона корҳои ободониро дар деҳа идома дода мақсад доранд ки шафати роҳи пул ва шафати роҳи байни кӯчаҳои маҳалларо чароғон намоянд. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.